Assalomu alaykum azizoni dil. Яъне подписчикои канали Парвози баланд, меҳмонон, дар яке аз видеои пешина мо оиди газидани ҷонварони заҳрдор суҳбат кардем. Ин дафъа мо мехоҳем оиди газидани саги, яъне оиди газидани яке аз чунин ҷонварон саг суҳбат мекунем. Мо барои чӣ маҳз оиди ҳамин як видеои алоҳида кардем? Барое ки ҳамин ҳолати газидани саг бисёр рух медиҳад. хуб ана кун инҷа мо як нозукӣ дора инҷа ки мо бояд ҳамин саги девонара аз саги солим мо фарқ карда тонем. Барои ин яъне аломатҳои ҳамин айчи боратай ҳамин саги девонара ва мо ҳамон вақт фарқ мекунем ки ҳамин об яъне оби даҳони ҳамин саг бисёртар равон мешавад, яъне тез вақте ки мо мебинем ҳамин тезтар оби даҳони ҳамин саг рафтан мегирад. дуюм нишона ҳамин ки ҳамин чашми ҳамин саги девона бисёр сурх мешавад, яъне ба пуррагӣ ҳамин чашми ҳамин сурх шудагиай. сеюм вақте ки ҳамин саги девона бар чизе ки расид ҳамла мекунад, фарқ надорад, ба чизе ки расид ҳамла мекунад. баъд як буд аҷоибӣ ҳамин дар вай мебошад ки ҳамин саги девона ҳамин вақте ки ҳамла мекунад овоз намебарорад, беовоз, яъне ягон хел овоз нест, ҳамин хел ҳамла мекунад. ай ҳамин ҷиҳатҳо мо фарқ мекунем ки саги девона. баъд ҳамун як чизи як ҷиҳати дигаре мо мехоҳем қайд кунем ки як мутаассифона вақте ки саги девона касеро ки мегазад, ҳамун шахс баъд аз як ҳафта яке ҳамин ҳолати девонагӣ ҳамин шахсда пайдо мешавад, яъне даравни баъди як ҳафта. дар ҳамин ҳол ҳамун шахс танҳоиро дӯст медорад. баъд дуюм ин ки аз равшанӣ гурезон мешавад. баъд аз ҳамин ҳам аз об ҳам аз фарз кардем алоҳ яъне оташ гурезон мешавад, яъне ҳамун ҳолати ҳамун девонагӣ дар ҳамун шахс пайдо мешавад. барои ҳамин мо тавсия метиҳем барои дар ҳамин ҳолате ки ҳамин саг махсусан саги девона агар вақте ки шахса фарз кардем газид аз чӣ мо бояд истифода кунем. якум ҳамин ки як намуди гиёҳи шифобахша, ин ба тоҷикӣ ҳамин гиёҳа сумбул ном дорад. рустиш қати гиатсин мегӯянд, баъд гиатсин восточниам мегӯянд. агар аз аптекаҳо пурсон шавед вақте ки сумбул гуфтанда мумкин бисёрш нафаҳманд. рустиш қати гиатсинт ном дорад. манами шакл дорад ҳамун алаф. ҳамин алафа мо тавсия мешавад инҷа алаф хоқ карда вай кардагем. ана куни тавсия ки якум тавсия ки мо метиҳем ҳамин дар шакли тар бояд истифода кунем. ина чӣ кор кардан ака вақте ки ин қоқка камтар мо тар мекунем. вақте ки тар кардем мо ҳамин худаш ҳамина мекӯбем. баъди вай ҳамин вақте тар мекунем, баъди тар кардан баъд мекӯбем. баъд ба ҳамун ҷои саг газидагӣ дар ҳамун ҷоя мегузорем, ҳамин шифо метиҳад. дуюм тавсияи мо ҳамин ки ҳамин ман ҳамин сумбул гиатсинте ки мо гуфтем ҳаминро метавонем ҳар рӯз баъди ҳамин газидани саг мо хубтараш ки ҳамин саг вақте ки газид агар ҳамин нишонаҳоша фарқ карда натонем, мо ҳамчун саги девона ҳаминро мо бояд қабул кунем. барое ки ҳаминро кунем, ин як худаш шифои хуб метиҳад. ҳамин сумбула чӣ кор мекунем мо 30 грамми ҳамин, яъне ҳамин қошуқи агар ошхонагӣ ҳаст калон, ҳамин қати мо агар 2-2.5 сета ҳамин қошуқи ошхонагиро мегирем, ҳаминро дар об ҷӯшонида ҳамун обро истеъмол мекунем. инам як шифои бисёр хуб метиҳад, бахусус аз саги девона. вақте ки саги девона мегазад бисёр шифои хуб метиҳад. баъд дигар чизе ки мо мехоҳем тавсия кунем, ман ҳамин сиёҳдона, ин бисёр чизда ҷиҳатҳои табобатӣ дорад. ҳамина сиёҳдонаро ҳар рӯз 10 грамм мо бояд истеъмол кунем. инам бисёр як нафъи хуб дорад. ман ҳамин дар ҳама ҷо дастрас ҳамин сиёҳдона. баъд тавсияи дигар, охирон тавсия ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, бо ман ҳамин
уксус яъне сирко ба тоҷикӣ ҳамин сиркоро кадом навеш боша мешава, кадом наве боша мешава ҳамина мо бо мӯи яъне мӯи инсон мӯи сар агар гӯем хел мӯи сари инсона гирифта баъди сӯзондан ҳамин сирко қати якҷоя мекунем ҳамин сирко қати якҷоя мекунем ҷои ҳамин газидаи сагда агар монем ҳамина як натиҷаи бисёр хуб метиҳад яъне ба зудӣ шифо метиҳад. ҳамин тавсие ки ҳол мо кардем мана видеои пешниҳодам мо гуфтем бо ҳозир мегем ҳамин тавсияи мо гуфтагӣ ҳамин яке ҳаминро мо истифода кунем кифоя яке ҳаминро ҳамин чӣ тарзе ки мо гуфтем ҳамин тарз қати бояд истифода кунем. дӯстон бародарон дар амони худованд бошед.